ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Хабари имрӯзаро бар шумо пешниҳод мекунам ки хабари хуб аст. имрӯз чоршанбе 29 январ $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1144 сомонӣ. дӯстон, бародарон ва хоҳарони азиз, аз шумо хоҳиш дар видео лайк монед, бахил нашед. даст шумо ҳечи кам намешава, фақат ба канал обуна шавед. раҳмат барои дастгирӣ. Ва мегузарем ба хушхабаре ки имрӯз 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 114 сомонӣ бо тариқи Коммерсбанк аст ва 112 сомонӣ ба Душанбе Сити. ноумед намешавем дӯстони азиз, фақат ба пеш ҳаракат мекунему халос. Салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.